ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. Дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. Агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. Мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. салом дӯстони азиз ва муҳоҷирон, кадоме ки бор доштагӣ бошед, аз Москва ва Московская област барои шуморо ҷамъоварӣ карда ба любой ҷои Тоҷикистон роӣ мекунад. дӯстони азиз, ин марҳамат камазшон дар муддати 10-12 рӯз ба Тоҷикистон расид. биёед ки боротона қабул кунед. одами боварнок мебошад, алҳамдулилла ки 10 сола таҷрибаи кор дорад. аз ҷониби клиентош ягон чӣ шикоят шудагӣ нестай. бе ягон камбудӣ бо хости аъло барои шуморо соғ салом ба Тоҷикистон равон мекунад. марҳамат дӯстони азиз, дар ватсапашон нависед ва аз номи сомонаи мо Насим Деде салом расонед. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. мегузарем ба якумин эълони имрӯза. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар Федератсияи Россия дар Подмосква. яъне ки гуфтагие ки город Павловский Посад, улица Грибова 2. аз Москва 65 километр дур мебошад. дорои 4 дар хона ҳастай ва дар 6 сотиқ замин сохта шудааст. гирду атрофи хона маҳкам, оби свет мушкилӣ нестай ва гуфтагие ки иваз карда мешавад ба хонае ки дар шаҳри Душанбе мебошад. дар наздики хона мактаб, магазин, вайлберис, озон, электричка ҳастай. маршруткиро ба назди хона мегузарад. бания ва ҳоҷатхона дар даруни хона ҳастай. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хулоса дӯстони азиз, гуфтем 4 дар хона ва 6 сотиқ замин мебошад дар Подмосква. нархи хонаро 7 миллион рубл мега. 7 миллион рубл мега. рақамҳои ватсаби аккаунтигай. марҳамат дӯстони азиз, метавонед занг медиҳед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнати мо лайкҳоро бизанед ва дар канал ҳатман подписатсия кунед. ҳазор раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. ва дӯстони азиз, 2 эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳаст. қарор дорад дар Федератсияи Россия дар Москва, Павловская Посад, Перхова дом 51 дар 51, яъне ки Перхова дом 51. 4 дар хона, масоҳати заминаш бениҳоят калона, гуфтагия 15 сотиқ заминай. бания кухнии дарунӣ дорад. иваз карда мешавад дӯстони азиз ба хонае ки дар Тоҷикистон бошад, дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Зарафшон, шаҳри Ҳисор, Ленинский район, тарафи мошинбозорам бошад мешавад. 4 дар хона, 15 сотиқ замин мебошад. аз МК 47 километр дурад. дӯстони азиз, нархи хонара 2 миллион рубли русӣ мега. рақамҳо барои тамос 922 444 2592 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳаст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, 103 микрорайон гуфтагиай. хулоса дӯстони азиз, 5 хонага мебошад дар доми 4 этажа. хона худаш қарор дорад дар яъне ки дуюм этаж.
масоҳати хона гуфтагӯяд ки 100 квадратни метрай. Хона ҷои беҳтарин ягон камбудӣ надорад. 5 хонага дар доми 4 этажа. Кухни, баня, ҳоҷатхона ҳамаш қоидавиянд. Ягон камбудӣ надорад. Дӯстони азиз, нархша $135,000 мегӯяд. дӯстони азиз, касоне ки семьяашон калон бошад, яъне ки квартираи 5 хонага кофтеса бошад, ина квартираи мисол тайёр астад. 5 хонага 103 микрорайон мебошад. Дар ноҳияи Сино тарафу 103 микрорайон. хоб, масоҳати хона гуфтем 100 квадратни метрай, нархаш $135,000 мегӯяд ва ба курси сомонӣ қадри $1,446,000 сомониш мегӯяд. Ба ҳама чизу чорааш қадри фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, хонаро бо диққат тамошо кунед, иншоалло ки маҳқултон мешавад. рақамҳои ватсаби соҳибхона мондагиай, рақамҳои ватсабаш 113 44 01 71 қадр метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, агар шумо телеграм доштагӣ бошед, ҳатман дар телеграм канали мо бидорем подписатсия кунед. силкаи телеграмон дар таи комментария закрепид шудааст. раҳмати калон барои дастгиритон. дӯстони азиз, эълони навбатимон хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар ноҳияи Шоҳмансур гуфтагиай, кӯчаи Қаратегинский 3 дар хона мебошад, якта калидору сохтагиай. хона айни ҳол коробка астай. дӯстони азиз, дидесин хай дар навор чӣ хел ҳастай, дар 6.5 сотиқ замин сохта шудааст. дӯстони азиз, нашоди обу светиш гуфтагиай ки мушкилӣ нестай, ҳуҷҷатош ҳамаш қоидавӣ ҳастанд. нархша $150,000 сомониш мегӯяд. боз аз номи сомонаи мо Насим Теҷа салом расонед, иншоалло ки арзон мекунад. рақамҳои ватсапшон, рақамҳои дастишон мондагиай 933 10 24 44 қадр инаи рақамҳои дастишанд ва рақамҳои ватсапаш рақамҳои расисканд. дӯстони азиз, марамат касоне ки дар Федератсияи Россия бошед, яъне ки WhatsApp президента бошед, ина рақамҳои WhatsApp мондагиай метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас кунед. лайкҳоро бизанед, ҳатман дар канали мо подписатсия кунед. раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Моминобод, ҷамоати Деҳбаланд ва деҳаи Ризқидара. 3 дар хона ҳастад. дӯстони азиз, ҳама дарахтҳои мевадиҳандара дорад. дар 12 сотиқ замин сохта шудагиай. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш садфоиза ҳастанд. нархша $180,000 сомониш мегӯяд. хона айни ҳол яъне ки дидесем ки коробка мебошад. кадомое ки метавонед зинда карда, яъне ки хона дар ноҳияи Моминобод кофтеса бошад, ина марҳамат. дӯстони азиз, бодроин занг накарда аз номи сомонаи мо Насим Теҷа боз гап занед, арзон мекунад. дӯстони азиз, рақамҳои ватсаби акамон 988 95 13 81 қадр метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстон, агар шуморо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман мода муроҷиат кунед, дар ватсаби мо партоед. иншоалло ки дар ватсап партоед, дар муддати кӯтоҳ реклама карда фурӯхта медиҳем. ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст. касоне ки дар комментария аз ноҳияи Ваш хонаи арзон кофтеса буд, яъне ки навистагӣ буд, ина марҳамат. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Султонобод гуфтагиай. 3 дар хона аст, яъне ки 2 дар хона, якто долони калон дорад. хулоса банияи дарунӣ дорад, 13 сотиқ заминай. ду тарафи хона маҳкамаи оғилхона ҳам дорад, ошхона, аловхона, ҳама чиз дорад.
оби свет мушкилӣ нест ва дар наздикии хона мактабу магазину масҷид ҳастай. нархи хонаро 200 000 сомониш мега. дӯстони азиз, дар рақамҳои 935 55 42 48 қади ватсап дорад. тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азизи дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад, ки қарор дорад дар ноҳияи Фархор, ҷамоати деҳоти Истиқлол ва деҳаи Нури Шарқ гуфтагиай. хона барои зиндаги кардана тайёраи ҷойи хуб ҳастай ва 4 дар хона мебошад. гирду атрофи хона маҳкам дарахтҳои мевадиҳанда дорад. 8 сотиқ заминаи масоҳати яъне ки хона. нархи хонара 260 000 сомониш мега. дӯстони азиз, ина марҳамат, хонара тамошо кунед, маъқултон кишид, рафта харидориш кунед. рақамҳо барои тамос 978 84 87 87 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти пурра ва аниқтарашонро аз худашон пурсона шавед. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Бохтар хонахар бошед, ина марҳамат, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, совхози Файзалӣ, ноҳияи Кушония, шуъбаи 1. дар 2 сотиқ замин сохта шудааст. гуфтагиай дар хона ҳоҷатхона, ҳаммом ва кладовка дорад. хона гуфтагиай ки боз арзон мешавад. нархша 285 000 сомониш мега. марҳамат дӯстони азиз, дар рақамҳои экранда 985 49 80 08 қади метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки дар Калхозобод мебошад, кӯчаи Гагаринда мебошад. хоб 4 дар хона ҳастай, гирду атрофи хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, хона ремонтҳои нав, яъне ки ҳозирашда ҳеҷ кас зиндагӣ накардестай. 4 дар хона, масоҳати заминаш 4 сотиқ заминае. нархи хонара 380 000 сомониш мега. боз гуфтагиае ки хонара биё аз пеш бибин, маъқулут кишид, иншоалло ки арзон мешавад. савдо дар назди хона ба телефон қади савдо намешавад. рақамҳо барои тамос 933 03 28 88 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсона шавед. дӯстони азиз, ин хонаи навбатиамон, яъне ки хонае ки мебинед, хонаи дуошона ҳастай, қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, тарафҳои Лучобда қарор дорад. хоб 4 дар хона ҳастай, дар 3 сотиқ замин сохта шудагиай. нархи хонара 330 000 сомониш мега. боз муомила дорад. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 977 06 37 37 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсона шавед. дӯстони азиз, рости гап, имрӯза навор аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон буданд, яъне ки аз ҳар ноҳияҳош буданд. ба хотири меҳнатҳои мо лайкора бизанед. хонаи навбатиамон, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, деҳаи Сурухтепа гуфтагиай. дӯстони азиз, 3 дар хона мебошад ва дар 10 сотиқ замин сохта шудааст. ноҳияи Восеъ, ҷамоати Мирали Маҳмадалӣ, деҳаи Сурухтепа, яъне ки номи пешниҳ Крупскиш мегуфтанд. хонаи нав аз 3 ҳуҷра иборат буда, якта калидор дорад, калидори калон. ҳаммом, кухни дар дарунаш аз кад иборат мебошад. ҳавлӣ аз 10 сотиқ замин иборат аст. нархи хонара 210 000 сомониш мега. дӯстони азиз, марҳамат, метавонед дар рақамҳои экранда дар тамос шавед.
дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ рӯпарӯи ЖБИ гуфтагӣ. Хулоса кадоме ки дар ҳамон тарафҳо зиндагӣ мекунанд медонанд ки ин кадом тарафай. 3 дархонаи барак дорад дӯстони азиз ва 6 сотиқ заминай. Гирду атрофи хона маҳкам, об ҳам аз качай мебошад. Нархша 161,000 сомониш мега, боз камтарак гуфтагие ки савдо мешавад. хулоса дӯстони азиз, хона барои зиндагӣ кардан ҷои хубай ва фақат медрои зиндагӣ мекунед, я ягон чи расход надорад. Нашоди обу светиш ҳеҷ гуфтагӣ нестай, документҳош ҳамаш 100%. рақамҳо барои тамос 404 25 55 55 хадӣ метавонед занг бизанед. шербачаҳои Кӯлоб дар ҳамин ҷо ҳастанд. ин марҳамат якта хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. дар шаҳри Кӯлоб кӯчаи Нурулло Ҳувайдулло гуфтагиай 3 дархона мебошад. ҷои хуб ҳастай ва дар 4 сотиқ замин сохта шудагиай. нархи ин хона бошад 260,000 сомониш мега. Бания ва кӯхуне, яъне ки алохона дорад. гирду атрофаш маҳкам. марҳамат касоне ки аз шаҳри Кӯлоб хона кофта иста бошен, 260 мега, боз камтарак савдо дорад. рақамҳо барои тамос 006 99 36 40 хадӣ метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, 12-умин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Пахтакорда мебошад. хулоса 4 дархона, хона дуошона ҳастад дӯстони азиз ва гуфтагие ки дар 2 сотиқ замин сохта шудааст. ремонтҳои замонавӣ, гирду атрофаш маҳкам, обу свет ҳам мушкилӣ надорад. нархи хонара 550,000 сомониш мега дӯстони азиз. ина марҳамат касоне ки дар комментария менависед ки акай насиндаҷа хонаи дуошона, яъне ки ба навор бигӣ бо нархи арзон аз шаҳри Душанбе бошад. марҳамат дӯстони азиз, метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, дар ҳама ҷо навори мо ба охир аст. ҳазор рамат калом барои дастгиритон зиндаву сарбаланд бошед. лайкҳоро бизанед, дар канали Насим Теҷа ҳатман подписатсия кунед. раҳмати калом барои дастгиритон. ва дӯстон, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, хона ёки мошин, замин, ягон техника аппарат, ҳатман дар ватсайи ман рой кунед. реклама карда дар муддати кӯтоҳ иншоалло ки фурӯхта медиҳем. зиндаву сарбаланд бошед. хай то наврҳои оянда. хайр дӯстон.